месси ҷоми ҷаҳонро мегирад. Аргентина фаворити асосӣ аст. Агар ман дар финал бар муқобили месси бозӣ кунам, пас омодаам бо эҳтиём то ки месси чемпиони ҷаҳон шавад. Агар кишвари мо дар финал набошад, бигзор месси қаҳрамони ҷаҳон шавад. Ҳама ин хокзанию лаганбардорӣ танҳо то бозӣ бо Арабистони Саудӣ буд. Кулли фанатиконро ин бохти шармандавор аз осмон ба замин овард. Салом дӯстон, боз як тасдиқи дигари он ки ҳамаи кишварҳо футболбозӣ карданро ёд гирифтанд ва бояд ҳамаро эҳтиром кард. Имрӯз ҳам бозиҳои охири ҷоми ҷаҳонро шаҳр медиҳем ва албатта аз аввалин сенсатсия оғоз мекунем. Пурратар ками баъд ҳоло фақат ҳаминро такрор кардани ҳастам ки ҳатман ба канал обуна шавед. Мо қариб ҳар рӯз видео мебарорем ки дар он аз охирин хабарҳои футбол огоҳ шудан мумкин аст. Дӯстон, ҷоми ҷаҳон дар ҷӯшу хуруш аст ва моро имрӯз низ як қатор рақобатҳои афсонавӣ интизор аст. Марокко бар зидди Хорватия, Германия бозӣ дорад бо Ҷопон, Испания қувваи худро бо Коста-Рика месанҷад ва насли тиллоии Белгия бошад бо Канада во мехӯрад. Имрӯз моро чӣ гуна сенсатсияҳои интизор аст? Ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бохти Аргентинаро аз Арабистони Саудӣ ғайр аз шармандагӣ дигар ҳеҷ чиз гуфта намешавад. Шарманда карданд. Голи якуми Месси ҳамаро бовар бар он кунонид ки ана акнун торумори Арабистони Саудӣ сар мешавад. Вале чунин нашуд. Голҳои навбатии аргентинаҳо ҳама аз офсайд зада шуданд. Ҳамаи кор ба қисми дуввум монд. Дар нимаи дуввум 5 дақиқаи таърихӣ барои Арабистони Саудӣ буданд. Ба ҳангоми қабул кардани туп дар маркази майдон тупро аз Месси арабҳо гирифтанд. Инро иштибоҳ гуфтан душвор аст, аммо футболбозони Арабистони Саудӣ прессинг карда тупро гирифтанд. Паси Алмалки ба Фирас Албрикан ҳуҷуми арабҳоро бо Аргентина 2-2 кард. Фирас ба Алшеҳрӣ пас дод ва ҳамин тавр ҳисоби бозӣ баробар шуд. Баъди 5 дақиқаи ин гол ҳамлаи навбатии Арабистони Саудӣ. Зарбаи бозингари нав ба майдон омада Наваф Ал-Абед баргардонида мешавад. Чунин менамояд ки имконияти голзанӣ аз даст рафт, аммо Салим Алдосарӣ тупро гирифта аз байни 3 нафар худро раҳо кард. Зарба зад ва голи таърихиро барои арабҳо ба сама расонд. ҳамеша дар бозиҳои аввалини ҷоми ҷаҳон Арабистони Саудӣ шикаст мехӯрд. Ин ананаи бад дигар нест. Аргентина метавонист натиҷаи Италияро ки дар 37 бозии талхии бохтро начашида буд такрор кунад, вале арабҳо сади роҳашон шуданд. Ба хотири ғалабаи таърихӣ шоҳи Арабистони Саудӣ имрӯзро дар кишвар рӯзи истироҳат эълон кард, то арабҳо хушрӯяк дар ин рӯз ғалаба бар Аргентинаро ҷашн гиранд. Ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки пирӯзии арабҳо тасодуфӣ буд. Онҳо прессинг карданд, бозии хуб нишон доданд ва ғалаба арзанда бар рақиби пурзур ба даст оварданд. Шубҳаҳо нисбати Аргентина бештар шуданд. Дар бозии дигари ин гурӯҳ Мексика ва Полша ба Аргентина кӯмак карданд. Онҳо бозиро мусовӣ анҷом доданд. Роберт Левандовски имконияти голзанӣ дошт, аммо пеналтии ӯро Очоа баргардонд. Дарвозабони Мексика вулкан аст ки дар 4 сол як бор хуруҷ мекунад. Самуэл Этоо, Неймар, Томас Мюллер ва акнун Левандовски ҳамлагароне ҳастанд ки ба дарвозаи Очоа гол зада натавонистанд. Дар бозии якуми гурӯҳи Д боша дастаҳои Дания ва Тунис ба майдон омаданд. Рақобати онҳо ҳам бе гол анҷом ёфт. Имконияти беҳтарини голзаниро ҳамлагари Дания Корнелиус дошт, аммо ӯ аз 1 метр ба дарвозаи холӣ гол назад. Дар бозии дигари ин гурӯҳ Фаронса ва Австралия байни ҳам рақобат намуданд. Барои қаҳрамонии ҷаҳон боризаҳо бад оғоз шуд. Гудвин голи зудкорро ба сама расонд. Дешам барои ин бозӣ чунин ҳайатро интихоб кард ки бояд танҳо ҳамла мекард. Ҳамин тавр шуд. Фаронса бозиро ба пуррагӣ таҳти контроли худ қарор дод. То охир фаронсавиҳо 4 гол зада дифои ҷомро оғоз карданд. Оливер Жиру дубл кард ва шумораи голҳои худро бо Терри Анри баробар намуд. Ҳарду дар ҳайати Фаронса 51 голӣ доранд. Як голи дигари Жиру ӯро беҳтарин бомбардир дар таърихи мунтахаби Фаронса хоҳад кард. Агар Бензема ва Жиру 1-1 бароянд, дар ҳамаи корҳо Бензема пешсаф хоҳад буд. Аммо дар ҳайати Фаронса будани Жиру беҳтар ба назар мерасад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. қиссаи ишқи муҳаббати Роналдо ва Манчестер Юнайтед тамом шуд. Криштиано дигар футболбози дастаи Манчестер Юнайтед нест. Ин сенсатсия ҳам буда наметавонад. Баъд аз мусоҳибаи пурсару садои Криштиано дигар ягон варианти мондани ӯ дар сафи манкуниянҳо набуд. Тенхак ба ӯ иҷозаи баргаштанро намедод. Роналдо вақте ки бо Пирс Морган интервю анҷом доданӣ буд, аз ҳам беҳтар медонист ки ин ба чӣ меорад. Ҳама инро худи Криштиано сохт. Акнун Роналдо дар ҷоми ҷаҳон футболбози озод хоҳад буд. Ӯ шарафи ягон клубро ҳимоя намекунад.
мекунад. Дар изороти эми омадааст ки ҷонибҳо бо розигии тарафайн шартномаи ҳамкориро қатъ карданд. Ин ба нафъи ҳамагон мешавад ва аммо Криштиану риски калон мекунад. Аз иштироки ӯ дар ҷоми ҷаҳон ҳамаи чиз вобаста хоҳад буд. Дастаи навбатии ӯ маҳз ба ҳунарнамоиаш дар ҷоми ҷаҳон назар мекунад. дар айни ҳол гуфта мешавад ки дастаҳои Ньюкасл ва Ал-Наср ба футболбоз таваҷҷӯҳ доранду халос. Ҳарду ҳам як соҳиб доранд ва тобистон кӯшиши харидани Кришро карда буданд. Вале Роналду пеш аз ҳама дастаи иштирокчии Лигаи Чемпионҳоро меҷӯяд. Гап аст ки мулкдори Челси Тоди Боули метавонад Кришро ба Челси орад. Сармураббии лондониҳо Грэм Поттер ба ин масъала бо шубҳаҳо назар меандозад. Бозам Месси ва Роналду дар сархати асосӣ ҳастанд. Аввал хабари мағлубияти Месси дар ҳар кунҷ буд ва баъдан хабари қатъи шартномаи Роналду ҳамроҳ шуд. Пеп Гвардиола бо дастаи Манчестер Сити шартномаи нав ба имзо расондааст. Дар ин бора то ҳол хабари расмӣ набаромадааст, аммо гуфта мешавад ки Гвардиола ва роҳбарияти манкуниянҳо ба қарори амиқ омаданд. Тибқи шартномаи кӯҳнаи худ мутахассиси испанӣ дар як сол 20 миллион евро кор мекард. Акнун бо шартномаи нав маоши Пеп боз баландтар шуд. Мухлисони Манчестер Сити бар он назар ҳастанд ки Гвардиола ба дилхоҳ маош арзанда аст. Ӯ тавонист дастаи номбурдаро ба қувваи асосии АПЛ табдил гирад, аммо то ҳол ба мақсади асосии худ Манчестер нарасидан. Гап сари Лигаи Чемпионҳо меравад. Дар мусобиқаи бонуфтарини бошгоҳии дастаи Манчестер Сити то ҳол қаҳрамониро ба даст наовардааст. Солҳои охир Гвардиола ба ин дастоварди бузург хеле наздик аст, аммо дар марҳилаи баландтарин шикаст мехӯрад. Бо омадани Холланд дигар ягон баҳона барои нагирифтани Лигаи Чемпионҳо боқӣ намемонад. Ҳамаи он норасоиҳое ки дар ҳамла Сити дошт бо омадани Холланд ҷуброн шуданд. Тибқи маълумотҳо қарордоди нави Гвардиола аз рӯи системаи 1+1 имзо шудааст ва то соли 2025 амал хоҳад кард. Як номзади дигар барои харидории Деклан Райс пайдо шуд. Агар қаблан гап дар бораи дастаи Манчестер Юнайтед ва Челси бештар мерафт, вақтои охири ин бозингарро ба дастаи Ливерпул рабт медиҳанд. Гапу чап ҳамин аст ки шахсан Юрген Клоп мухлиси бозии Райс аст. Мутахассиси олмонӣ аз роҳбарият хоҳиш намудааст ки барои рафъи душвориҳои Ливерпул дар қисмати нимҳимоя бояд Деклан Райс харидорӣ карда шавад. Дар баробари нимҳимоятгари англис мерсайдиҳо ба футболбозони дигар ҳам таваҷҷӯҳ доранд. Аз ҷумла яке аз чеҳраҳои марказӣ Ҷуд Беллингем дониста мешавад. Бозингари дастаи Боруссия Дортмунд ҳавасманд аст ки ба чемпионати қавитарин гузарад. монеаи асосӣ метавонад нархи нимҳимоятгари ҷавони англӣ шавад. Дормундиё аз 120 миллион бештар барои ӯ талаб мекунанд. Деклан Райс бошад 80 миллион евро арзиш дорад. қарордоди кунунии ӯ то тобистони соли 2024 амал мекунад. гуфта мешавад ки ӯ аллакай аз чанд пешниҳоди Вестхэм даст кашидааст ва дар анҷоми мавсими навбатӣ дастаи шаҳри Лондон ӯро бо нархи хуб ба фурӯш мемонад. Ба ҳамин тамом боридарам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуношдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.